ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсул, ягон фирма, чизе ки барои реклама дошта бошен, барои фурӯхтан маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои моро экред, мо дар видео оянда эълонда фурӯшта мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз территорияи Душанбе, аз шаҳри Бохтар ва заминҳо, хонаҳо аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор ва Рудакӣ ва аз Файзобод дигар тарафам ҳаст. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 171 сомонӣ. навор аз сар мекунем, рафтем. дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан якта реклама дорем ки ба шумо мерасонем. занҳои хонаширо ба кор даъват мекунем ба компанияи Fabrilic. фарқаш нест шумо дар Тоҷикистон, дар Москва, дар куҷое ки набошен, кор тариқи телефон мешавад, яъне ки через телефон онлайн хова даставкам дорад ки мисол агар шумо ҷое ки мисол кадом намуди Fabrilic чизе ки мисол мехарен, даставкам дорад ва одаморам, яъне ки духтар ва занҳорам ба кор қабул мекунад. агар шумо ози аз ҳамин Fabrilic, ҳамин фирма агар ягон чиза касб кунед, 26% скидка дорад. ин ҳамин рақамошон аст, позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо, WhatsApp пайваст дорад. кадоми шумо агар ягон чиз мехаред, агар шумо ба кор мисол хоҳед даромадан, кор тариқи телефон аст, беҳтарин аст ки шумо аз хона набаромада метавонед ки дар ҳамун пеши фарзандонатон, яъне шумо через телефон кор кунед. дар компанияи Fabrilic через телефон катӣ. бештар маълумотҳои пурра ва аниқташа тариқи ҳамин рақамо метавонед гирифта. рақамои Россия позитсияни кор мекунад, як апашкай ва дар рақамошонам имо, WhatsApp пайваст дорад. маромад дигар маълумотшо гирен, кор барои танҳо барои занҳо аст. бештар маълумот аз ҳамин рақамо. якм эълони имрӯза аст дӯстон, аппарати фурӯшӣ аст ки аппарати гарила мебаровардагӣ ки 4 намуда мегӯяд, 4 намуд мерезад. ҳамаш мегӯяд комплект аст. газбалоншо мегӯяд пур кардаги аст, стакан яъне бочкаош ҳамаш комплект мегӯяд, хатиш метиҳем. санитайзер мегӯяд, пачка мегӯяд, просто мегӯяд Россия мерем, ба ҳамин хотир мефурӯшем. ҳозир айни сезони ҳамино аст ки мисол кадоме ки гира як бизнеси тайёр аст. дӯстони азиз, кадомтон агар гирен арзон метиҳем, мегӯяд сроша мегӯяд, яъне билет гирифта мегӯяд Москва мерем. хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва нарша гуфтаистанд 10,000 сомонӣ. кадоме ки мехарад бо арзонтарам мешавад. ин ҳамин рақамошон аст, мегафон позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст дорад. аппарати барои гарила мебаровардагӣ 4-тагашам мегӯяд, 4 намуд мерезад, хатиш бакал, стакан, бочка ҳамаш комплект ва ина чизи газшам мегӯяд уже пур кардагӣ тайёр аст. агар шумо хариданӣ ки бошед, занг занед, бо арзон мекунанд, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед фаҳмидан, худашон фаҳмонда метиҳанд. лайкора фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизоре полисияш кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ, Ленинский район, тарафи кирпични ай канал мегӯяд, болотар пеши гимназия, яъне 5 микрорайон. ҳам хел маълумотҳо ҳаст. бештар маълумотша тариқи телефон мегирем. ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ тайёра ки обсвет ҳаст. дар они хонаҳо падъабои тайёра, дар тирезаҳои нави пачка ҳамаш қоидави рангу бор кардагиай. хай дароша суратош нестанд ки хона мегӯяд падъабои тайёра, бо хоҳед мисол абоиша худатон гирифта мезанем. дастроша мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 139,000 сомонӣ, бо конкретна арзон мешавад ва алишам мешавад. хоб, алиш мешавад ва тариқи кредитам мешавад, мегӯяд яъне ки кредит 1 сола метиҳад. инаш тариқи телефон мегӯяд бо маслиҳат ва агар мошинам боша мегӯяд алиш мекунем. ва чӣ хеле ки шумо дар комментари хоҳиш кардед хонаҳои кредит монем, ина ба шумо хонаи кредит бо нархи арзон. ин ҳамин рақамо да занг занед, мегафонаи позитсияни кор мекунад ва имо, WhatsApp ҳам пайваст дорад. дӯстони азиз, хонаи тайёр тариқи кредит ҳам вариантҳои алишӣ ба ягон мошино кади болоиш пул метиҳен. ҳамин хел хона мегӯяд бо чанд намуд вариантам дорем, мегӯяд занг зана мегӯяд ва вариантошонам пешниҳод мекунем. маромад тамос гиред.
саем хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. Дӯстон, бояд агар хонаи фурӯшӣ ҳастад ки тариқи кредит мешавад. Инашам қарор дорад дар территорияи ноҳияи Рӯдаки Ленинский район гардиши Ёвон гуфтага аст деҳаи Ҳасанобод. Дар инҷа одамо гирд ва нашта полни худ зиндагӣ доранд. 8 сотиқ замин ҳастад ки 14 хона кардагиай, як калидор ошхона баня, гирди хона полни худ маҳкам бо пуштишам замин дорад ва бози қайдига санг шебен ҳамхали чизо ҳам дорад. дар они хонаҳо мега шкатур монтаж кардаги аст. Дӯстони азиз, яъне об амбор мега дорад. хай хона обшим 90% тайёр аст. хона тариқи кредит ҳам мешавад ва тариқи алишам ба мошина мешавад. кадоме ки сумкато мегира 140 000 сомонӣ бо арзон мешавад, кадоме ки кредит тариқи мисол қарз мегира 1 сола, инаш бо маслиҳат мешавад. агар ягон мошина дошта бошед, мошина мегад қабул мекунем, болоиш яъне сум метаҳем. инаш ҳам аст, нами рақамо мегафон позитияни кор мекунад, имо, WhatsApp пайваст дорад. боз ҳамин хелхона бо чанд намуд дига вариантҳо ҳам ҳаст. метавонед ки шумо занг занед, ба шумо вариантҳошона пешниҳод мекунанд. хона уже қариб 95% тайёра марамат, занг занед. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст. тарафи физкултура, дӯстони азиз, ки институт гуфтага аст соҳибшон. тарафи физкултурни институт ҳамин хел маълумото наистена ки райони Сино дохил мешавад. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр, як калидор ошхона баня кухнӣ дорад. дарахтони навниҳол ва рӯи ҳавлиш битон кардагӣ, об дар дурунаш ҳастай. дарахтони мевадиҳанда дорад. хоб дастфирошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. тарафи физкултурни институт ва тарафи лучоб, ҳамин хел тарафи лучобда ҷойгирай. хона мегад беҳтарин ремонтҳо кардага дар трезаҳои нав часпондагӣ, обшим 4 дар хона бо нархи 300 000 сомониш мегад бо конкретна арзон мешавад. агар ки шумо харидор ки бошед, нами рақамошон аст, мегафон кор мекунад, занг зада пурра маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстон аз ногуфта намуда ки шумо дамагар намхай рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, мошин, техника, чизе ки барои реклама дошта бошен, барама дар WhatsApp имо реклама мо фурӯшта мегузорем. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, квартираи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе пойтахт дар райони Фирдавсӣ қарор дорад, яъне поёни Корвон, кӯчаи Гаравзаводдоми нави 7 ошона. хоб квартира духонага аст ки дар 4 ошона қарор дорад, доми 7 ошона, 45 квадрати метр. бо ремонтҳои замонавии таъмин аст ки бо сифатҳои аъло, главни обсвет ҳаст. дар наздикиш поликлиника, масҷид, бозор, мағозаҳо, обши ҳама чиз дар наздикиш. қатиш мегад мебелошам хуша мегад мебелои качествени мегад дорад ва телевизор, термис дорад. таҷҳизотош мегад ҳамаш нав аст. хона ҷои беҳтарин да одамо зиндагӣ доранд. хай ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳен худатон мегирем. дастфирошона мегад фурӯхта мешавад бо нархи 270 та, бо арзонтарам мешавад. илтимос мегад фақат айсоатҳои 4 мегад поён занг занед ки 4 бегаҳ гуфта, агар намедон аз соати 4 усу мегад, яъне тамос гирем. дигар вақт мегад мо кор да мегад вардошта наметонем. рақамошон аст, кор мекунад, кадом то мехоҳед, аз райони Фирдавсӣ, кӯчаи Гаравзавод, марамат, квартира духонага, як хонагаш, якташ зали калон, якташ хонаи кӯдакона кадагия. бештари маълумот аз соҳибашон. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар деҳаи Уртабоз гуфтага аст. тарафҳои молбозор аз баромади тарафи дасти чап мегад якум раста, яъне дуюм кӯча мешавад. ҳамин хел 7 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор ошхона баня кухнӣ ва як дига мағоза дорад, яъне ки ҷои нонпазхона, оғул, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. якта магазинам дошта. главни обсвет, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда, гирдаш маҳкам, наздикиш дар мактаб ва бунгоҳи тиббӣ ҳамаш дар наздикишай. аки ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳем фаҳмида, ҳамин рақамошона занг мезанед, шумода фаҳмонда метиҳам. дастфирошам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, боз арзонтарам мештай. ошхона баня кухнӣ, калидор ва 4 дар хона оғлам доштай. главни обсвет ҳастай. ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳем фаҳмида, рақамошона занг занед, ба шумо фаҳмонда метиҳанд. 250 тай бо арзон мешавад. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин рекламаҳои хонаҳо, заминҳо, мошинҳо, техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, мо рекламада мегузорем.
марамат сурат маълумотша дар ватсап имои мо реклама кунед. Агар шумо мисол ки дамо рӯй кунед, агар шумо хонахар ки бошен дар комментария нависед ки чӣ хел хона ба шумо дар кор ҳастаем. мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Лайк казанед ва силкаи навора подписаш кунед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Зарафшон ду гуфтага ҳастад. соҳибшоне ки Зарафшон ва Зарнисо доми 20 ошона. Нагуфтанд кадом дом боша, фақат доми 20 ошона гуфтага ҳастад. соҳибаш тамом. Хоб духонага квартира ҳастад ки дар 9 ошона қарор дорад. 46 квадрати метра. боб свет таъмин ҳастад. хонаш катор кардага ҳастад, монтаж кардага, дари главни часпондагӣ қатъи резош, фақат рангу бор аббои ҳамин хел мондагиай. наздикии балниса дута лифт дорад, магазин дар пешаш, обшуни лаби роҳи калон. хай ҳамин хел маълумотро нависта ҳастад. нагуфтем кадом дом дӯстон азиз, хай кадомтон ки мехарем бештар маълумотша мегирем. канализатсия, яъне канализатсия доштай. нархи квартира мега 165 тай бо арзон мешавад. яъне хона коробка ки монтаж катур кардага ҳастад. дигар рангу бор дар трездаҳои мобайнаш, яъне дарои мобайнаш ба фикрам надорад, инаш аз кисаи худатон ҳастад. хоб ин ҳамин рақамошон ҳастад кор мекунам. кадомтон ки мехарам хел квартираи ремонт накардаги 165 та арзон мешавад. бештар маълумоти пурра аз соҳибашон. дӯстон хоҳиш дорем ки ҳамин программа VPN скачат карда баъд навораи моро тамошо кунед. программа VPN барои мо хеле муҳим аст ки аз Play Mac скачат кунед, баъд навори моро тамошо кунед. мо ҳам дар хизмати шумо чӣ хона ки лозимад нависед пешкаштон мекунем. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстон аз территорияи шаҳри бухтар ҳастад ки шаҳри Қурғонтепа дар кӯчаи Кайҳонавардон, яъне ки Кривой да мешавад, сари роҳи калон да мега соҳибшон. духонага квартира ҳастад ки дар 4 ошина қарор дорад. 42 квадрати метра. боб свет таъмин ҳастад. ошхона байни кухни. оинаҳош нав мега. дарои трезаҳои пластикӣ ҳамаш нав часпондагиай. ремонти хонаам беҳтарин ҳастад ки 42 квадрата даруншон кушод ва ҳардош ремонт дорад. пешаш да мегад мисол мағозаҳои калон, мактаб, обшин, хай бозорам дур неста, ҷои беҳтаринае. Кайҳонавардон, яъне Кривой, сари роҳ да духонага квартира. ремонтош тайёра, омода медоем, фақат зиндагӣ мекунем. хоб дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 285 та. кадоме ки наличи сумкати мегирад бо ягон сум арзон мекунанд. 285 русумонӣ. ин ҳамин рақамошон ҳастад. билайн кор мекунад. бештар маълумотша аз рақамошон гирем. дӯстони азиз, барои мо муҳим аст ки боз барои шумо такрор кунем ки кори мо фақат барои реклама кардан аст. шумо дам агар мабодо ҳамин хел рекламаҳои квартира, замин, хончин, ягон маҳсулот, ягон техника, чизе ки барои фурӯш реклама бошад, марамат мо реклама да мегузорем, дар мо рӯй кунем. агар ки шумо хонахар, заминхар, мошинхар ки бошен, дар комментария нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. то видеои оянда.